салом Муҳаммад дӯстдорони гиромӣ, дирӯз боз як даври бозиҳои интихобии чемпионати ҷаҳон баргузор шуд ва мисли ҳамеша бесюрприз намонд. Ҳатто дастаҳои бузург низ бо натиҷаҳои ғайричашмдошт рӯбарӯ шуданд. Имрӯз дар YouTube мо муҳимтарин ва ҷолибтарин бозиҳоро баррасӣ мекунем. Аммо боқимондаи бозиҳоро ман муфассал дар канали Telegram таҳлил мекунам. Дар он ҷо ман на танҳо фикрҳои худро мегӯям, балки пахши мустақими топ бозиҳоро низ нишон медиҳам. Ҳамин тавр, агар ҳоло ҳам обуна нашудаед, ҳатман ворид шавед. Ссилка дар описания ва комментарияи ин видео гузошта шудааст. Аз шумо мисли ҳар вақта лайк ва дар канал обуна шудан аз мо бошад ҳар рӯз видеои нав баровардан. Акнун дар ягон ҷо ба зуршнед, мо бошем сар мекунем. бозии тими миллии Португалия бо Болгария нишон дод ки дастаи Роберто Мартинес дар роҳи дуруст қарор дорад. бозӣ осон набуд, чунки болгариҳо дар хонаашон бо ҷасорату фишор бозӣ карданд. аммо муҳимаш он аст ки Португалия тавонист роҳи пирӯзӣ ёбад ва боз ҳам қаҳрамони асосӣ ки албатта ки Криштиано Роналдо шуд. ӯ новобаста аз он ки 40 сола аст, ҳоло ҳам бозингари калидӣ боқӣ мемонад. Роналдо пеналти зад ва бо ин кор рекорди Карлос Руизро баробар кард. ҳоло дар ҳисоби ӯ 39 гол дар бозиҳои интихобии ҷоми ҷаҳон аст. барои муқоиса, Лионел Месси 36 гол дорад ва аллакай 3 гол ақиб мондааст. аммо на танҳо рақамҳо муҳиманд. Роналдо ҳоло ҳам роҳбар ва намуна барои даста аст. касе ки ба бозингарони дигар боварӣ ва қувват мебахшад. худи бозӣ нишон дод ки Португалия чанд роҳ барои ғалаба дорад. даста ҳам ҳамлаи қавӣ дорад, ҳам дифои устувор. Болгария кӯшиш кард бо фишори баланд ва дастгирии мухлисон натиҷа гирад, вале Португалия дар лаҳзаҳои ҳалкунанда беҳтар буд. бо омадани Мартинес тими миллӣ хеле пешрафт кард. дар 32 бозӣ даста 25 бор ғолиб омад, ҳамагӣ 5 бор бохт ва 2 бор мусовӣ кард. ин рақамҳо нишон медиҳанд ки Португалия дигар на танҳо аз ҳисоби ситораҳо мебарад, балки як системаи қавӣ дорад. ғалабаҳо бар Олмон, Дания, Арманистон ва натиҷаҳои хуб дар Лигаи Миллатҳо исбот мекунанд ки тими Португалия имрӯз бо фикри бузург бозӣ мекунад. ҳоло Португалия дар гурӯҳи F бо 6 имтиёз ҷои аввалро дорад ва кам касе метавонад онҳоро аз ин мақом дур кунад. даста омода ба назар мерасад ки бе мушкилӣ ба ҷоми ҷаҳон роҳ меёбад ва ҳатто барои пирӯзӣ дар мусобиқаҳои калон мубориза мебарад. хулоса, бозӣ бар зидди Болгария боз як қадами муҳим буд. Португалия нишон дод ки ҳамоҳанг аст ва роҳашро ёфтааст ва Роналдо сарфи назар аз сину солаш ҳанӯз рамзи асосии ин даста аст ва тарихро идома медиҳад. дӯстон, сарпарасти видеои мо ширкати 1x мебошад. ин ширкат чандин сари сол мешавад ки кору фаъолият дорад ва беҳтарин шароитҳоро фароҳам меорад. танҳо дар мо ва танҳо барои шумо мо промо тайёр кардем бо номи AMG 0777 ки нафароне ки то ҳол регистратсия накардаанд метавонанд дар аввалин пардохти худ то ҳаҷми 8000 сомонӣ бонус ба даст оранд. ссилкаи бозӣ дар комментарияи ин видео. имкониятро аз даст надиҳед. Бразилия дар охири марҳилаи интихоботӣ ба як шармандагӣ хурдакак дучор шуд. бозӣ бо Боливия ин танҳо бохти 0-1 нест. ин нишон медиҳад ки Селесао дигар ҳамон дастаи қавӣ ва боварибахше нест ки ҳамаашон метарсиданд. чизи аҷиб дар он аст ки ҳамагӣ чанде пеш мо онҳоро барои пирӯзӣ бар Чили бо ҳисоби 3-0 таъриф мекардем. ба назар мерасед ки Анчелоти дастаашро ба роҳ мебарорад. бозингарон боз қавӣ мешаванд, ҳамааш хуб мешавад. аммо ба ҷои қадам ба пеш онҳо дар бозии охир сахт ғалтиданд ва ҷои панҷумро гирифтанд. ҷои панҷум барои Бразилия ин шарм аст. дар таърихи футбол ҳеҷ гоҳ чунин поин набуданд. ҳатто вақте даста бо мушкилӣ дучор мешуд, ҳамеша дар байни беҳтаринҳо буданд. аммо ҳоло 28 имтиёз аз 18 бозӣ, яъне ҳамагӣ 51% имтиёзҳои мумкин барои дастаи панҷкаратаи қаҳрамони ҷаҳон ин антирекорд аст ва бадтараш он аст ки бозии онҳо тамоман ягон нақша ва идея надошт. бозӣ номазмун буд, дастаи пурқувват ба назар намерасиданд. Анчелоти танҳо дар моҳи май омад ва ҳама ба ӯ вақт медиҳанд, аммо дар футбол чанд бозиам кофӣ аст то бубинем ки даста ба куҷо меравад. бо Эквадор 0-0 бозӣ хастакунанда, бо Парагвай 1-0 заҳмати зиёд барои 1 гол, бо Чили 3-0 ҳамаи чиз кор кард ва мо фикр кардем ки Бразилия зинда шудааст. аммо дар бозӣ бо Боливия маълум шуд ки он танҳо як истисно буд. дар Ла-Пас даста тамоман гум шуд ва аз онҳо футбол дида намешуд. албатта бозӣ дар Боливия ҳамеша мушкил аст. баландии кӯҳҳо, ҳавои тунук, фишори мухлисон, ҳавасмандии рақиб. аммо ин баҳона нест. Бразилия бояд қувваи кофӣ медошт то ҳатто дар чунин шароит набозад. ба ҷои он онҳо ба Боливия иҷоза доданд ки бозиро идора кунад. худи бразилиё ҳатто хато карданд. худбоварӣ надоштанд ва мисли як дастаи оддӣ менамуданд. гол аз пеналте ки
терсеро зад комилан қонуният дошт, на тасодуф. ҳамин вақт дигар дастҳои Амрикои Ҷанубӣ баръакс қавитар мешуданд. Эквадор ҳатто Аргентинаро мағлуб кард. Уругвай ва Колумбия хуб мебозанд. Парагвай то охир мубориза мебарад. Танҳо Бразилия ақиб мемонад ва мисли пешбари минтақа дигар намоиш дода наметавонад. мо онҳоро чанд рӯз пеш таъриф кардем. ёд доред? Гуфтем ки даста баргашта истодааст ки боз тарсонида мешавад, аммо имрӯз онҳо худ ҳамаи чизро вайрон карданд. аз ҳамин сабаб ин боғ бозам сахттар шуд. на танҳо мағлуб шуданд, балки нишон доданд ки ягон нақша ва устуворӣ надоранд. ҳоло савол: Анчелоти метавонад зуд дастаи худро дуруст кунад, зеро роҳ ба чемпионати ҷаҳон доранд. аммо бо чунин бозии онҳо дар мусобиқаи асосӣ танҳо як иштирокчӣ мешаванду бас. барои кишваре ки рамзи футбол буд, ин фоҷиа аст. хеле бадтар аз танҳо бохт ба Боливия. Аргентина дар бозии охирини интихоботӣ ба чемпионати ҷаҳон 2026 аз Эквадор бо ҳисоби 0-1 мағлуб шуд. Албатта ин натиҷа дигар чизеро ҳал намекард, зеро албиселесте аллакай ҷои аввалро гирифта буданд. Аммо бохт ҳамеша боқӣ мемонад ва таъсири худро мегузорад. голро Энер Валенсия дар охири қисми якум аз пеналти зад. ба ин бозӣ ду корти сурх ҳам илова шуд. аввал Отаменди аз майдон баромад, баъд Кайседо. аз ҳамин сабаб бозӣ пур аз асаб ва бетартиб шуд. силсилаи 6 бозии бебохти Аргентина ба анҷом расид. агар рост гӯем, ин мағлубият барои онҳо як нав дарси хуб аст. чунин бозӣ нишон дод ки ҳатто қавитарин даста ҳам бояд ҳушёр бошад. дар Амрикои Ҷанубӣ рақиби заиф нест. ҳар кас метавонад ҷазо диҳад, агар ту ба майдон бедиққат бароӣ. Эквадор аз ҳамин имконият истифода бурд ва ғалаба кард. муҳимтарин чиз дар ин бозӣ набудани Лионел Месси буд. ӯ иштирок накард ва якбора маълум шуд ки бе ӯ рӯҳияи даста дигар аст. мо дида будем ки Аргентина ҳатто бе Месси Бразилияро мағлуб кард. онҷо хоҳиши оташ буд ки нишон диҳанд қавӣ ҳастанд, аммо бар зидди Эквадор чунин оташ набуд. ин як бори дигар нишон дод ки Аргентина бояд омӯзад бе Месси ҳам ғолиб барояд. мо борҳо гуфта будем, чунин дастҳои бузург мисли Аргентина ва Португалия бояд тадриҷан ба зиндагӣ бе ситораҳои асосӣ омода шаванд, чунки Месси ва Роналдо ҳамеша дар майдон нестанд. чемпионати ҷаҳон 2026 эҳтимол охирин мусобиқаи бузурги онҳо мешавад. пас аз он дигар насл бояд масъулиятро бар дӯш гирад. аз ҳамин сабаб Аргентина бояд роҳбарони навро тарбия кунад. масалан, Мастантоне ки рақами 10-ро гирифт ва дар Реал Мадрид бозӣ мекунад, нишонаест ки даста ба давраи нав оста ворид мешавад. яке аз мушкилоти асосии интизоми бозингарон аст. чунин кортҳои сурх ки аз ҳиссиёт ё аз фолҳои беҳуда меоянд, дар бозиҳои калон метавонад даста ба мушкилоти ҷиддӣ дучор кунад. барои ин гуна хатоҳо дар мусобиқаҳои бузург ҷой нест. ин боз як сабақи муҳим аст. бинобар ин мағлубият аз Эквадор набояд фоҷиа ҳисоб шавад. бале, нохуш аст ки интихоботро бо бохт анҷом доданд, аммо беҳтар аст чунин дарсро имрӯз гиранд, то дар чемпионати асосӣ бо ҳамин иштибоҳҳо наафтанд. бигзор бозингарони ҷавон бифаҳманд ки унвони чемпионати ҷаҳон ҳеҷ кафолати пирӯзӣ нест. барои ҳар як бозӣ бояд ҷангид. дар пеш бозии финалиссима бо Испания аст. инҷо озмоиши ҳақиқӣ мешавад. ҳардуи даста маҷбуранд бо тамоми қувва бозӣ кунанд, аммо муҳим аст ки бе ҷароҳат анҷом меёбад, ҳам барои Аргентина ва ҳам барои Испания. ин гуна бозиҳо дастаро қавитар мекунанд назар ба ҳар гуна бозии интихоботӣ. хулосаи асосӣ ҳамин аст. Аргентина бояд ба зиндагӣ бе Месси омода шавад. ӯ ҳоло ҳам дасташро дастгирӣ мекунад ва боз бозиҳои калон мебозад, вале вақт мегузарад. баъд аз рафтани ӯ низ Аргентина бояд бузург бимонад. агар ин мағлубият ба онҳо ёд диҳад ки роҳбарони навро пайдо кунанд ва бо як рӯҳияи дигар бозӣ кунанд, пас ин сабақ бештар фоида овард нисбат ба он ки зарар. ба ҳамин тамом боидонам ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро аз ёд набароред. бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гаиров. хай бародарон, дар паноҳи Аллоҳ.